дар ноҳияи ҷайҳун сокинону кишоварзон ҳар ваҷаб замини дар ихтиёр доштаашонро самарабахш истифода карда бо рӯёнидани 2-3 маротиба ҳосил дар як сол ҳиссаи арзандаи худро дар таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ ва дар маҷмӯъ таъмини амнияти озуқавории мамлакат мегузоранд. кишоварзони ноҳия вобаста ба шароити созгори иқлим ва обу замин баробари дигар зироатҳо махсусан дар самти истеҳсоли пиёзи барвақтӣ, сабзӣ, полезӣ, пахта ва лимӯ таҷрибаи бой дошта ҳамасола аз аввалинҳо шуда маҳсулоти хушсифати барвақтиро пешниҳоди бозори дохилӣ ва хориҷӣ менамоянд. имрӯзҳо дар ҳама хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи ҷайҳун кишту кори баҳорӣ мароми тоза дошта бо натиҷагирӣ аз нашъунамо ва ҳосилбандии зироатҳои парваришшаванда аҳли заҳмат умед ва боварӣ доранд ки рӯзҳои наздик ҳосили дилхоҳи якчанд номгӯи маҳсулот бахусус пиёз, сабзӣ ва картошкаро ҷамъоварӣ карда дар таъмини фаровонии бозори ҳама минтақаҳои кишвар ҳиссаи муносиб мегузоранд. имсол хоҷагидорони тобеи ҷамоати шаҳраки дӯстӣ дар қатори дигар зироатҳо кишти савзии барвақтӣ гузаронда буданд ки зиёда аз 10 гектар мебошад ва чӣ хеле ки дида истодаед имрӯзҳо ҳосил қариб пухта расидааст ва худо хоҳад дар нимаи дуюми моҳи май чида ба бозорҳои ҷумҳурӣ мебаронем. тибқи иттилои масъулин кишоварзони ноҳияи ҷайҳун имсол аз рӯи дурнамои муайян гардида бояд дар майдони 16814 гектар кишти зироатҳои гуногунро ба роҳ мемонданд, вале дар натиҷаи тадбирҷӯиҳои натиҷабахш ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тавонистанд то ба имрӯз майдони киштро ба 18150 гектар расонанд ки ин нишондод ба 108% дурнамо баробар мебошад. дар охирҳои моҳи апрел ва аввалҳои моҳи май ҷамъоварии картошкаи зерипленкагӣ ки шурӯъ меёбад, ба ғайр аз ин мевагиҳое ки дар майдони 1164 гектар аз қабили олу, зардолӯи пешпазак, олуча, гелос ба пуррагӣ пухта мерасанд ва дар охирҳои моҳи май бошад аллакай ба ҷамъоварӣ ва фурӯши маҳсулотҳои полезӣ шурӯъ меёбад. тавре мушоҳида гардид имрӯзҳо аҳли заҳмат дар ноҳияи ҷайҳун корҳои саҳроиро вусъат бахшида ба коркарди агротехникаи парвариш, ғизодиҳӣ ва обмонӣ машғул буда аз натиҷаи заҳмати хеш ҳавасманд мебошанд. ҷиҳати фароҳамсозии шароити созгор баҳри рушди соҳа мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи ҷайҳун дар доираи чорабиниҳои тирамоҳиву зимистона тадбирҳои лозимаро ба монанди тоза кардани заҳкашҳо ва таъмиру таҷдиди пойгоҳҳои обкашу дигар иншооти ирригатсиониро анҷом дода имрӯзҳо хоҷагидоронро бо оби полезӣ таъмин намуда истодаанд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи ҷайҳун.